имсол наврӯзи сатҳи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри хуҷанд таҷлил карда мешавад ва дар ин чорабинӣ раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ширкат хоҳад кард. Дар ин бора Марьям Холиқзода, сухангӯи Вазорати фарҳанг, хабар дод. Ба гуфти ӯ, чорабинӣ тантанавӣ дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд баргузор шуда, иштироки зиёиён, фарҳангиён ва сарояндагони номдори тоҷик дар назар аст. Дар ҷашни Наврӯз ширкати меҳмонони хориҷӣ ҳам пешбинӣ шудааст. Дар вилояти Суғд кумитаи таҷлили ҷашни Наврӯз таъсис ёфтааст, гуфт Холиқзода. Аммо ин масъули Вазорати фарҳанг дақиқ нагуфт ки Наврӯз дар шаҳри Хуҷанд кадом рӯз таҷлил карда мешавад. Ба ифтихори ҷашни Наврӯз дар шаҳри Хуҷанд ва дигар шаҳру навоҳиҳои вилояти Суғд мусобиқаҳои аспдавонӣ, бузкашӣ, ҷашнҳои сайри Гули Лола ва Маликаи Баҳор пешбинӣ мешавад. Бояд гуфт ки соли гузашта чорабиниҳои асосии ҷашни Наврӯз дар сатҳи ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, вилояти Хатлон баргузор шуда буд. Ёдовар мешавем ки Наврӯз аз ҷашнҳои қадимтарини мардуми ориёӣ маҳсуб ёфта, он соли 2010 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид мақоми байналмилалиро гирифт.